ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба кулли он нафароне ки ин лаҳза моро тамошо дорен. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен. Рости дӯстони азиз, мо чанд вақт боз хомӯш будем. Ин хомӯши мо сабаб дошт. Сабабша айни ҳол барои ҳар як шумо мефаҳмонем. Рости чанд вақт боз ҳамин бародарро даъват кардем, хоҳиш кардем ки ба назди мо биёяд, ҳамроҳи мо айни ҳол мо як группа ташкил кардагӣ ҳастем. Акоҳо ҳастанд моро спонсорӣ мекунанд ва ин бародар аст ки ҳамроҳи мо ҳамкорӣ кардест. Ҳамин шабакаи Дубай Теҷира иншааллоҳ ба пеш мебарем. барномаҳои хуб барои баҳри шумо пешниҳод мекунем дар бораи бизнес, дар бораи кор, дар бораи туристо, дар бораи ҳамин ҳар чизе ки шумо бихоҳед. Дӯстон, комментария дар ихтиёратон аст. суханҳоятонро, фикрҳоятонро дар комментария нависед. Хеле гуфтам дӯстони азиз, мо айни ҳол дар ҳамин Дубай группа ташкил кардагӣ ҳастем ки тоҷикҳо ҳастанд. Якеаш ҳамин бародар аст. Фикр мекунам ки ҳама ин бародарро мешиносад. номи ин бародар Ҷоник аст. Дар кинои Мирзо аз ҳама роли беҳтарина бозӣ кардагӣ аста ки ҷонон якум дар дасти ҳамин буд, баъд махраҷ гирифта. Салом алайкум. Алайкум ассалом. Созу хубӣ, саломатӣ хуба. Раҳмат ки даъвати моро пазируфтӣ. Хести омадӣ, корохта монди, хести ба назди мо омадӣ. Раҳмат. Хай далши гапа гап зан. Мақсад салом алайкум нафароне ки моро нигоҳ мекунанд. Мақсад чӣ хеле бародар чанд кашид файрод мекард. Биё мақсад сар як пиёла чой дам. Бишнем суҳбат кунем ду темаи киногӣ ки буд. Амура мақсад мо бояд фикрша карда пеш мебурдемаш. Раҳмати калон уже дилёбӣ кардестай. Рости гап дилёбӣ кардестай. Лекин кам тарак ҳапалак мегам ба тоҷикӣ. Худоёда қариб телефонма бисӯзона. Муқоқаш аҳамият наметем. Лекин гап дар чӣ мерава? Гап давом мерава ки мо ҳамин корро иншааллоҳ мекунем. Пешоянд ва пасоянд шумо хитон мебинед. Мақсад пасбудагиша мо шумо лозим мегем, а пешбудагиша шумо бояд бибинед. Мо набояд шумо дар комментария бисёр кунем, бисёри баъд гап занем, уже интерес намешава. Мақсад одамое ки дар Дубай қарор доранд дар момент, мақсад Дубай медонанд, но ҳамаи ҷоша не. Одамое ки ҳастанд ки Дубай вообще дидагӣ неста, фақат дар ҳамин телевизору, дар YouTube, дар кин ҷои дигар дидагианд. Мақсад лекин мақсади группаи мо, мақсади канали мо дар чие ки мо шумо дар Дубай ҳамаи ҷои хушрӯша, ҳама ҷои вообще киногиша, мақсади чизе ки ҳамин Дубай дорад, мо ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Ай шумо фақат як чи талаб мекунем, пеши ҳама гапу чапа серьёзно гуфтан, просто метавонем ки як талайк мемонем, комментария дар менависем ки чӣ хела чизе мефурад, намефурад дар Дубай дидан ва подписатсияро ҳатман аё то намебирорен, иншааллоҳ ҳамаш ай пеш мешавад. Барои мо сар кардем темара ай вай мебарем. Короче, якум темара ма шуморо чӣ сар мекунам? Одамое ки мехоҳанд ки Дубай биёянд, ки намедонанд чӣ хел мебиёянд. Мақсад барои Дубай омадан мо чӣ дар кора? Виза дар кора, бисёр чизо мо дар кора. Баъзе шумо намегӯм дар ролики, баъд як ролики дига уже мо сар мекунем кору бормона. Фақат дар бораи чӣ совет мегӯмтон шуда, дар бораи ки мақсад дар бораи худам гап мезанам. Ман чӣ хел Дубай омадам, ки маро ёрдам кард, ки дасти маро гирифт, ки мақсад чизе ки буд ки дар Дубай маро ёрдам кард, ман шумо намаша нақл мекунем, мемонам. Дигим ролики мо дар бораи чӣ меравад? Дар бораи Дубай меравад. Мо уже сар мекунем гаштан. Дар Дубай ҳастай сафари ҳастай. Мақсад ҷойҳои беҳтарине ки мегӯям ки дар Абу Даби ҳастай, дар Бурҷ Халиф ҳастай, Бурҷ Ал-Араб ҳастай. Мақсад пляж ба тоҷикӣ ман намедонам чӣ меша. Рост дига пляж ҳастай ки пляжа бисёр ба калимаи русӣ медонанд. Хай барои тоҷикӣ ма кам тарак бахшиш ки русиро соз намефаҳмам. Давлада шӯхӣ мекунем. Тоҷиким зураи русирам соз кам тарак кайфу таб мекунем барои ки бачаак дар СССР таваллуд шудагиай. Тамом мебудам, што ма пайдо шуда ҳаёт то уре хай темара бисёр мекунем. Лекин мақсад пляж ҳастай, баҷа ҳастай ки ресторанҳое ки гандан необычно, уҷора иншааллоҳ мерем нишонтон медиҳем. Ман чӣ тора мерем мебинем иншааллоҳ. Чизе ки шумо дар корай, бо комментария бинависен, дар комментария бинависен ки чизе ки шумо дар кора мехоҳед бибинен, ой хали мефоратон ки хушрӯ фаҳмонем тона. Абзор кинед дар бораш бале. Хай рост мегӯяд, гап за чорта гап за бисёр хоҳишо мекардам бародаро ки Бурҷ Халифа, Бурҷ Ал-Араб, Абу Даби ҳамин ҷоро рафта ба навор бигӣ, лекин сад афсӯс ки аз даст ман намеомад. Айни ҳол бо дастгири ҳамин бародаро дигар акоҳо ҳам ҳастанд ки моро спонсорӣ мекунанд. ҳамроҳи ҳамон акоҳо, ҳамроҳи ҳамин бародар Ҷоник, ҳамон корҳоеро ки ман худам танҳо карда наметавонистам, ҳамроҳи ҳамин бародаро
мекунем ҳамун корора, канала пеш мебарем Иншаллоҳ. ва даният ҳасте ки ба бародарое ки хоҳиш дорам ба Дубай омадана визашон мекушем, ки бисёри бародарое ки дар Россия будан через посредник гуфтан мо виза туғри кардагӣ ҳастем, 10-15 рӯз шидагие ки визаи моро мақсад омода кардагӣ нестан, занг монда ҷавоб намегардонанд, ответ мо наметан. Иншааллоҳ мо ҳамин корро мекунем бе ягон фиребӣ, бе ягон найрангу бозӣ, лекин аз шумо танҳо як дастгирӣ аст ки моро поддержка кунед. Ногуфтанамона ҳоли боҷада мо як темаҳои киногӣ дорем барои бизнес. Мақсад чӣ хел телефон бизнес кардан дар кора, чӣ хел уверена, мақсад шумо заказ мекунед, закази шумо дар шумо бираса ки бигирен, мақсад телефонбозӣ кунед. Мақсад чизе ки шумо дода ҳамин Дубай дар кора мошин, абачата самолёта бизнес мекунед, шумо фақат сухан кунед, мо роҳоша шумо да мефаҳмонем, одамои довернишкати, плюс ки тамо номерои оли ман номер помер WhatsApp мара мемонам, то чи саволе ки дорем ё WhatsApp да бинависен, ё дар Instagram бинависен, ё дар комментария бинависен. И мақсад сани ки мо хали ранги бесоиб нест, ҳамаша мехонем, ҳар як шумо мо ҷавоб метем. А поэтому гӯзам ки оли пешакӣ шумо да мегӯем ки дар бораи бисёр чизо мо шумо да мегӯем. Ай мумкин иногда ягон банд, ягон шабака пранкай прикола мекунем, но всё-таки основной тема мо да че да Дубая нишон додан, бизнеса нишон додан, Дубай чӣ хел омадан дар кора, эҷа чӣ хел зиндагӣ кардан дар кора, тарзи зиндагии тоҷикора нишонтон метиҳем, чӣ хел нишонтон метиҳем ки барои кор ёфтан шумо да чӣ дар кора, шумо чӣ хел кор меёбен, барои кор ёфтан шумо да чӣ дар кора, ба кадом ҳолат, куҷо рафтан дар кора шумо аввал да намедонед, лекин ҳар як тера мо шумо да explain мекунем. Explain мақсад ки мефаҳмонем. Ҳаминҷа бисёри баъд камтар англисӣ гап мезанем. Чӣ хела бисёри вақт ман англисӣ гап мезанам, дар инҷа камтарак забона гум кардаистам. Мегӯям ку лаънат бар касе аз ватан канда, астағфируллоҳ. Мегӯям ку забон донӣ, ҷаҳон донӣ. Поэтому ака мақсад рӯи ҷаҳондонӣ забони худмон оёд омрорем, ин ҳами красива мешава. Хай иншаллоҳ машай пешай чӣ мешава. Лекин ҳатман оёдтон набурорем, дар комментария бинависед ки чизе ки шумо да маъқула дар ҳамин Дубай мекунем тон. Баъдан бисёри бародаро мегуфтанд ки ман якум бора Дубай мерам, ягон шинос надорам дар Дубай, ки моро аз аэропорт встречат мекунад, ҷои хоб, мақсад хурду хӯрок ё ки квартира, ако ҳастанд ки моро спонсорӣ мекунанд, моро дастгирӣ мекунанд, ҳама чира мо гатовӣ мекунем. ҳамин времяи ҳамин виза кушодан кишид, барои шумо хабардор мекунем, кадоме ки хоҳишманда, кадоме ки мода бовар мекунад, метавона ки ҳамун суми даркориро мо дароӣ кунем. Мо аз ҳаминҷа ба ҳамун дилхоҳи худшон 3 моҳа, 1 моҳа, 6 моҳа, ҳар чӣ қадаре ки бихоҳад визаи туристӣ мекушоем, ҷои хобша, даже агар дар кор шавад, тамошошам мебурем. Ягон сухан дигар доред? Тамошош ҳаме бирёнем ки писоз гуфтиё не ки мо метавонем ки мақсад барои тоҷико ягон та экскурсияҳое кунем, ягон турҳое кунем, барои чӣ? Барое ки мо метавонем ки мақсад ҷое ки шумо мерин ба дигар тарафҳо через гостиница мерин, шумо да камтар қимат мешавад. Лекин мо уро метавонем ки шуморо як группа кунем, мақсад шумо мерин Дубай меёнам қияса шумо 10 касен, шумо мефарҳед бисёри ҷоро бибинед, не ки шумо да инҷа кам мужда таги $500 кам мужда расход мешавад ки барои ҷоро дидан. Кам мужда $500 ки бо бисёри ҷоро успед намекунем дидану гаштан. Не ки мо мақсад ягон турҳоли ба наздикӣ мекушоем ки иншааллоҳ ганда арзон мешава, и бо шуморо охирсанд мешавем, бо ба забони бо қудрати тоҷикии худмон мефаҳмонем тон чӣ хела бо интересне. Ҳамин чизе ки ба забони худмоне мо ганда уважав мекунем, мо барои ки мо мефаҳмем чизе ки ба забони мо неста, бисёри вақт мо намефаҳмем, як кашам мешава иногда. Лекин мо фикри ҳамишам кардем ки ягон группаҳое кунем ки фақат мақсад барои ҳамин чиста тоҷикое ки Дубай меоянд, англисия намедонам, русия намедонам, не ки мехоҳам ки Дубай бигардан бибинам. Ин бина мо барои шумо ҳамин корро мекунем. Баъд номи канал иваз намешавад, ҳамин Дубай теҷа меистад, лекин номи группаи мо дар ҳамин Дубай тоҷикони Дубай мешавад. Номи группа тоҷикони Дубай, тоҷикон дар Дубай мақсад мо хеле фикр кардагем. Ма Instagram боша бачаҳо барои нашуди Instagram доштам 24 соат Instagram да мешинам. Ма Instagram мехоҳам дар ҳамин группа чиста падарка мекунам. Мақсад метавонед ки ҷойни 15 медроен амҷада роликорам дар онҷа мешава. Мақсад ҳай иногда бо ма дар страничкаи худам отдельно ягон ролик съёмка карда мемонам. Ягон информация ки дар кортон шуд ки ёфта натонистем, шумо метавонед бо ҳамун Instagram мақсад бинависем, мо запросоро ҳамон вақт нигоҳ мекунем, ҷавобтон метиҳем. Ягон проблема, ягон мушкилӣ надора. Иншааллоҳ машай пеш мешавад. Бародарои азиз, ногуфта намона ки барои варзишгаро ма бисёри вақт нигоҳ мекунам, варзишгарои моро поддержкашон камтарак сатҳи паст дай хитон прекрасно медонем.
камтарак аби нарав мешавад. Бибинӣ ки бародари тоҷик меҳнат кардаистай, ами дусета бой задаистай, биридаистай, боло рафтаистай, не ки сумуш намераса ки ягон ҷои соз даврава баромад кунам хастай. Лекин варзишгарои тоҷики ки мақсад нав сар кардаистаян ки мақсаду бақоат профессионал нестанд, мо дар Дубай ҷое ҳастае ки варзишгарои тоҷик амҷода мақсад машқ мекунанд, зиндагишона пеш бурдаистай. мо шуморо хотя бы подключат мекунем, мо ҳаракат мекунем, шумо да спонсор ёбем, ай непрофессиональный бой то профессиональный больше шуморо поддержка кунанд, ёрдам кунанд. Мо ҳатман ба наздикӣ иншаалло ролики дига мекунем қатъи баробарои варзишгарои тоҷикмон. ҳатман шумо да мефаҳмонанд чи дар кор аст, чи дар кор нест, чо кардан дар кор нест. қатъи варзишгарои мо адилин ролик мешавад. Ва дар охир шумо да як гапи дига мегӯм ки ҳар яке шумо бародарин, шумо бояд чо кунед дар асри 21 ҳамаи чи дорен, телефон дорен, наушник дорен, соате ки мақсадам хали чилик мезанӣ, гап мезанӣ кати соат амихи ҳаста, ҳамаи чи мо дорем, ягон чи кам нестем. мо да ай чи камем, камтарак ай ақл камем, ай савод камем. мо ҳамхали мақсад тоҷик не дар нами рӯи давлати дунё бисёр ҷо ҳамхали ҳаста. мо шо просто чи савед метиём. Бародаре ки фақат Дубай омаданиян, ягон давлати дигар рафтаниян ки забони англисӣ дар кор, русӣ не. Ки мақсад урӯзабон мо ҳастем. Итак бисёри одамо русиро соз намедонанд, лекин барои Дубай омадан шумо бояд ҳатман забони англисиро хотя бы как элементари болотар шумо будонед. Элементари болотар бояд будонед ки мақсадам пеши метро дам боши, агар бояд ки excuse me how to go that position. Чихе ман позиция бирам мақсад. Чихе ман хеба кунам. англисӣ мара муқабба қувват нест бигем да. Лекин ман дар ҷо омадам дар байни 6 моҳ, дар тӯли 6 моҳ англисӣ ма хела пешид. Ман гап мезанам ба англисӣ, ва барои ки қатъи одамои зарубе зиндагӣ дорам дар тарафи Дубай Марина, бародарои мо дар тарафи Дейран. ва барои мо камтар проблема шид иҷо омадан. Яке ман ҳаракат кардам, уже барои ролик иншаалло дальше больше мерем. Лекин ҳаётон набурем ки забони англисӣ дар Дубай ҳатман. Англисиро ки надонӣ метонин Дубай ном шуд дар даҳанат нагирӣ мешавад. Барои ки ту бояд иҷо омаданда хотя бы камтарак англисиро фаҳме ки хотя бы хонаи хита ёфта битонӣ. дальше больше мерава ки хай бомол ёрдам мекунем бачаҳои тоҷик данашу забони англисӣ ва забони вай. забони бародармон гуфти гапҳо, бародармону додармону хай ки намедонам чӣ мегапешад. ҳамкор шидагим коллега нагуфти, гуфт ҷонон коллегаро дидӣ. дальше мерем бародар. хай чӣ гуфтанем бародарҷон, дастгири шумо пешравӣ мо мешавад. лайк монен, обуна шен, фикротона дар комментария нависен, фикрои шумо барои мо идея мешавад. зинда бошем бародарҷоно. бозам як бори дигар раҳмат. бовар кунед олбе мақсад охир яке дига гуфтанем ки ами доди худо мақсад хай ки мешиносимш бародарам. Якам дар раҳмат мегум, мози барои чи раҳмат мегум ки барои ки ами додара ки моро мотиватсия доду, ҳамин бача сар кард, каналша сар карду уже хестаистай. раҳмат ака доди худо. Доди худо гуфти 121.su мақсад аст эҷози мо ҳамкоримонам ка шумо давом метиҳем. Хай ма барои чи ай камтар ай репетиҷи анима шидам бизатаво што ма Дубай омадам. Кори ма ами диҷей музыкаю, ну как бы камтарак вақт ма да намериад. Ози камтарак бекор шидагиам. Дехай пеша карочи. Абад ака доди худо якчанд сухан кард ки агар тоҷикоро ҷамъ кунед амуҷа ягон группа ташкил кунед, чӣ гуна кинои Мирзоро ба навор гирифтан, ҳамон гуна ягон филм ба навор бигирем. Як қисмша дар Тоҷикистон, қисми дигарша дар Дубай. Ина ман ҳамон группаро ташкил кардем. иншаалло филмам ба навор мегирем, интизор бошед. дастгири шумо пешравӣ мо кино дорем кино натури маъқултон мешавад. ҳазор раҳмат бародарои азиз. зинда худо бошед.